салом дӯстон, имшаб як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо баргузор шуданд ки аксаран дастҳои пурқувват ба нокомӣ рӯбарӯ буданд. Бар асари ин як сармураббӣ аз мақомаш барканор гардид. Чунин ба назар мерасед ки Сулшер аз аввали ниҳоя шуда ба истеъфо меравад, аммо Роналд Куман пешдаздӣ кард ва аз вазифа барканор гардид. Президенти Барселона дарк кард ки аз тавонпулӣ барои сармураббӣ дида натиҷаҳои нишондодаи даста бисёр гарон меафтад. Аз ин рӯ дигар ин кори хайрро ба вақти дигар нагузошта, баъд аз нокомии навбатӣ дар бозӣ бо Райо Великано аз мураббии беҳунар халос шуд. Мо дар ин бора пурратар дар канали Барсатичи гап задем. Ҳоло бошад ба хабарҳои дигар мегузарем. Рақобатҳо дар топ 5 лигаҳои Аврупоӣ идома доранд ва 30 октябр моро як қатор бозиҳои ҷолиб интизоранд. Барои шавқовартар кардани тамошоёнҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин обуначиёни навро бо промокоди MG0777 то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар сомонаҳои интернетӣ акси рӯйхати номзадони асосии ҷоизаи туби тилло нашр шуд. Ин сурат дар Твиттер пайдо шуда ҳамакнун дар ҳамаи сомонаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад. ин ҷо исми ғолиби туби тилло маълум аст. Дар зинаи аввали ин рӯйхат исми ҳамлагари дастаи Бавария Роберт Левандовски ба чашм мерасад. ҳатто имтиёзҳои ба дастовардаи ҳуҷумкунандаи пошагӣ хеле равшан ва маълуманд. ӯ бо 627 имтиёз мавқеи аввалро дар овоздиҳӣ гирифта, аз рақибони дигари худ Лионел Месси, Карим Бензема, Муҳаммад Салоҳ ва Жоржино пеш гузашт. Аммо баъди бозии имшабаи Бавария ки аз Манчестер Юнайтед ва Спартак қафо намонда 5-0 аз Боруссия Мюнхенгладбах мағлуб гардид, имконияти худро зери шубҳа гузошт. Бале, имсол ҳар як ҷузъиёт нақш мебозад ва баҳона мешавад барои гирифтани туби тиллоӣ. Аммо то кадом андоза ба ин фошкуниҳои номи ғолибон бовар кардан мумкин аст, ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Оҳиста-оҳиста ин акс расонаӣ мешавад ва дар мавриди он бисёриҳо сухан хоҳанд кард. Ин сурат дар ҳоле пайдо шуда ки овоздиҳи аллакай ба анҷом расидааст. Чунин нуқта бовариро ба ин хабар хоҳ нохоҳ бештар месозад. Чанд рӯз пеш овоздиҳӣ барои муайян кардани ғолиби ҷоизаи туби тилло ба анҷом расид. Маросими супоридани ҷоиза рӯзи 29 ноябр дар шаҳри Париж баргузор мегардад. Табиист ки то рӯзи супоридани расмии ҷоиза гапу хабарҳо хеле зиёд пайдо мешаванд. Шояд то он рӯз чанд маротибаи дигар аксҳои навбатӣ бо номҳои дигар пайдо мешаванд. Умуман имсол як нафари алоҳидаро ҷудо кардан барои коршиносон душвор аст. Ҳар нафар номзади худро пешниҳод мекунад. Яке рекордҳо, голҳо ва натиҷаҳои инфиродиро ба инобат гирифта, дигаре дар мадди аввал ҷоизаҳоро мемонад. Баҳсон то супуридани ҷоиза ва ҳам баъд аз он идома хоҳанд ёфт. Сабаб он аст ки як нафари арзанда ки аз дигарон ба пуррагӣ фарқ кунад нест. Месси бо сабаби номи бузургаш дар дилу хотираи мухлисон аст. Мисол кишварҳое ҳастанд ки онҷо ғайр аз Мессию Роналдо дигар ҳеҷ касро намешиносанд. Ин рост аст. Бисёртари ин гуфтаҳо ба қитъаҳои Амрико ва Африқо рабт доранд. Табиист ки онҳо овози худро ба яке аз ин бозингарон медиҳад. ҷоизаи Купа Америка метавонад сабабгори асосии ғалабаи Месси дар овоздиҳӣ шавад. Аз тарафи дигар пас агар гап танҳо сари ҷоизаҳо бошад, туби тиллоиро бояд Жоржино гирад. Фаромӯш намекунем ки рӯзи 29 ноябр ду туби тилло дода мешавад. яке барои соли гузашта ва дигаре барои соли ҷорӣ. Дар сурат сол маълум нест. шояд ин барои соли гузашта бошад. Туби тиллои соли 2020ро бе шаку шубҳа Левандовски мегирад. ва аммо як чизро фаромӯш намекунем. соли 2018 чунин ҳолат рух дода буд. онҷо на ба мисли имсола як моҳ қабл, аммо тақрибан як ҳафта пеш аз маросими ҷоизаспорӣ акси рӯйхати овозгирандагон дар сомонаҳои интернетӣ пайдо шуд. дар зинаи аввал Модрич қарор дошт. дар ниҳояти кор ҳам нимҳимоятгари хорватӣ соҳиби ҷоиза шуд. агар шуду акси мазкур ба ҳақиқат наздик бошад, пас аз эҳтимол дур нест ки Левандовски ду туби тиллоиро гирад. ҳамчунин агар ин сурат ва рӯйхати овозгирандагон дуруст барояд, ин беқадрии маросим ва ҷоизаро нишон хоҳад дод. Барселона аз охирин мураббие ки барояш мувофиқ буд маҳрум мегардад. Тақрибан 10 рӯз пеш Стив Брюс аз вазифаи сармураббии дастаи Ньюкасл рафт. дастаи бойтарини премер лигаи Англия бе сармураббӣ монд. мутахассисони зиёде дар бозори мураббиён қарор доранд, аммо суоли асосӣ он аст ки кадоме аз онҳо омода аст то ба чунин дастаи парешон омада корро аз сифр шурӯъ намояд. аслан аз дастаи заиф ба дастаи топ табдил ёфтан вақтро талаб мекунад.
мекунад. Пул доштан албатта хуб аст, аммо истифодаи дурусти он масъалаи дигар мебошад. Ин протсесси зиёдро талаб мекунад. Аввалтар аз ҳама директори варзишӣ, баъдан сармураббӣ ва оҳиста дигарон бояд ҷамъ шаванд. Табқи хабарҳои охирин ки капитарони Англия овардан роҳбарияти дастаи Ньюкасл ният карданд ки ба ҳайси сармураббии мутахассиси нидерландӣ Эрик тен Хагро даъват кунанд. Тен Хаг то ҳол дар дастаи Аякс кору фаъолият дошта. Чанд рӯз пеш дар Лигаи Чемпионон Боруссия Дормундро бо холандаш торумор кард. гуфта мешавад ки шайхони араб омодаанд ба Тен Хаг дар як сол 11 миллион фунт пардохт намоянд ва аммо мутахассиси нидерландӣ аз он тоифаи мураббиёне наменамояд ки аз пушти пул гӯшнавор бидавад. Ба ҳар ҳол агар сармураббии Аякс ба ин пешниҳод розӣ шавад, дар АПЛ бештар аз ӯ танҳо Гвардиола ва Клоп музди маош хоҳанд дошту халос. Ба ҳангоми рафтани Маурино аз Тоттенхэм роҳбарияти дастаи шаҳри Лондон ба мутахассиси нидерландӣ пешниҳоди кор дар даста карданд, аммо ӯ ҷавоби рад гардонд. Баъдан Эрик Тен Хагро дар Барселона интизоранд. Ҳамаи мухлисони дастаи каталонӣ омодаанд то посбони шахси ӯ шаванд, то ягон даста дигар ба тарафаш нигоҳ накунад. Агар Ньюкасл бо хурҷинҳои пур аз доллару евро ба чемпионшӣ рафтад, ҷоизаи хандаи солро мегирад. Аммо медонем ки як сол пас ҳамроҳ бо Норвич боз бармегарданд ба Премер-лигаи Англия. Ояндаи Мбаппе ба он наздик аст ки чун моҳтоб дар шаби тор маълум бошад. Агар шумо Фабрицио Романоро инсайдери машҳуртарин шуморед, пас иҷоза диҳед ки муаллими ӯро ба шумо шинос кунем. Рӯзноманигори итолиёвӣ Ҷанлука Ди Мартио аз он нафаре аст ки ба Фабрицио ҳамаи чизро ёд дод. Ин нуқтаро ба хотири он ба шумо гуфтем ки эътимоди шумо ба ин хабари пешниҳодкарда қавитар шавад. Ди Мартио хабар медиҳад ки Мбаппе ва Реал аллакай шартнома доранд, аммо ҳамлагари 22-сола ҳақ надорад ки то моҳи феврал имзои худро ба қарордод гузорад. дар ин ҳолат ӯ шартномаи кунунии худро бо ПСЖ вайрон хоҳад кард. гуфта мешавад ки Мбаппе аллакай қарори ниҳоии худро баровардааст. танҳо мӯъҷизаи ногаҳонӣ метавонад боиси он шавад ки ҳамлагари фаронсавӣ аз ақидаи худ гардад. ин маънои онро дорад ки Килиан дар қафаси тиллои ғулом будан намехоҳад. ӯ аз паси амалӣ кардани орзуи худ мебошад. қарордоди ӯ бо Парижиҳо тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. баъд аз ин Килиан ба ҳайати агенти озод ба дастаи Реал Мадрид мегузарад. давоми 2 рӯз дар бораи Усман Дембеле хабари асосӣ он мебошад ки амлагари Бавария Серж Гнабри ӯро аз Мбаппе беҳтар гуфт, вале ин ягона маълумот оид ба футболбози мазкур нест. дастаи Барселона дар талоши тамдиди шартномаи футболбози фаронсавӣ мебошад. ҳамаи чиз аз намояндаҳои Дембеле вобастагӣ хоҳад дошт. шуду агар Барса бо футболбози фаронсавӣ ба қарори муайян омада натавонанд, нисбати ӯ таҳримҳо раво дониста мешаванд. қаблан каталониҳо чунин амалҳоро нисбати ниҳоятгари тим Ильяш Мориба анҷом доданд. гуфта мешавад ки агар Дембеле ва Барса ба мувофиқа наёянд, ҳамлагари фаронсавӣ метавонад аз дастаи асосӣ ба мисли Мориба берун шавад. дар ин ҳолат ӯ ҳаққи иштирок кардан дар бозиҳоро аз даст медиҳад. каталониҳо то моҳи январ ҷавоби мусбатро интизоранд. агар то вақти зикршуда ҳеҷ чиз маълум нашавад, роҳбарият дар андешаи санксияҳои характери варзишӣ дошта хоҳанд шуд. дар мавсими ҷорӣ Дембеле бо сабаби осеб ягон маротиба ба майдон ворид нашудааст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.